Неки бахти духтарако хандид, нигоҳ кунед, апашкои ман, духтарако, хоҳарако, барое ки бисёр мепурсед, бисёр баъд мошин оварда фурӯхта истодам, бисёр мошин харида истодам, бародаро. Хуб, аз ҳамин сабаб барои шумо як мошинчаи беҳтарин ёфтам. Бо нархаша, бовар кунед, барои шумо як намуд арзон кардам, ки нигоҳ кунед, нархорхи 66 000 сомон, не ки беҳуда ба ин нарха ман иқа намондам. Гӯш кунед, нархаша 75 000 сомон гуфта овардиян ҳаминҷаи бародари мо. Пул срочный дар кор буд, срочный. Анака, гӯш кунед, ман агар ҳозир ҳамина 77 монам, 75 монам, бародарҷонои ман, боварӣ дорам, ки намеравад. Медонед барои чӣ? Мисол, види мошин хушрӯ аст, мебиёянд, мисол, мебинанд, вайктау. Не ки вақте ки омадаам, мебинам, бамперош кор дорад. На, нигоҳ кунед, бародаро, бампераш, мисол, кор дорад, лобовояш трещины дорад, бародаро, фарош, бародарои ман, чиркин шудага, тоза кардан дар кор. Барои ҳамин сабаб инаш камтар боли мерим даст фараш. Барои ҳамин сабаб нархҳои 77, 75 намерад, бародарҷон. Ман ҳамира хостам, ки яка гуфтам, биё, ҳамин ҳама камбудиёша ба назар гирифта, якбора як нарх монем, ки ту фурӯши, дигар арзон накунӣ. Фаҳмдед? Барои ҳамин 66 000 сом ба розӣ кардам, ки нархи беҳтарин аст. Тонировка, ҳуҷҷатҳо дорад то охири сол. Мошин Америка, 2017, мотор 2.0. Мошинча бад нест, бардаро, навороченный аст. Бо просто, бардаро, камтарак аҳамият додан дакор, камтарак расход кардан дакор, куклача барин мешавад, бардаро. Медонед, плюси калонаши бесключевой доступ, старт-стоп дорад. Инҷаша нигоҳ кунед, харошдагӣ аст, поина инҷа харошдагӣ дорад. Ахи бошина бо мебинед, мошин, бардаро, частичный, ҳар ҷо, ҳар ҷош кор дорад. Не ки ина мегиред, ку мошин нахадо аз ҳозир ба майда майда айкада гаштан мегиред. Ҳозир як хел одамо ҳамиқа пул доранд, мисол, 60, 65 пул доранд, дигар расход кардан пул надоранд. Ин мошин главный нахадо аст, шумо мегиред, гӯш кунед, ҳай мекунед, як моҳ пас меред, як бамперша мекунед, бо баъд як моҳ пас меред, фарша мегиред, баъд як моҳ паси дигар лобовойша мегиред, бардаро. Барои ҳамин шумо ба арзон меғалтад, бардарҷон. Аксарият бардаро мебиён: «Ака, ҳамин мошин ман короша кунам, фурӯшам хуб аст ё ин ки?» На, нигоҳ кунед, дара мекушо, худаш пӯшта мешавад. Ана, мошина короша кунам, фурӯшам хуб аст ё ин ки мошина короша накарда ҳамин хел? Ман мегӯям, бародар, агар ки фурӯхтанӣ боши, агар ҳамин хел фурӯш, одами мехаридагӣ худаш мекунад. Инам яке аз пулаи ниҳоят салон, салонаш, бародарои ман, светлый салон лафтаки. Агар ки, мисол, срочный боше, агар мегӯм, ҳамин хел кунӣ, вариант хуб аст. Барои чи? Вай ту усоба баржидат кун, пули устои запчасть гир, биё, рав, худаш хеле вақт мерад, хеле худаш вай мешавад. Агар ки ҳамин хел фурӯши, агар нақсад арзонтар фурӯшӣ, одами гирифтагӣ хоҳад, мекунад ҳамона короша, нахоҳад, агар дертар мекунад ё нахоҳад, як хел одам ҳай када гашта мегирад. Ҳамин чи хеле аст, просто ту арзон мефурӯшӣ, ҷошро мефурӯшӣ. Ҳамин хел совет мекунам. Винкодаш 2017 гуфтем, 2016 моҳи апрел даст ба дараш, бардорам. Винкода бозани, бинед, ки чӣ гап аст дар винкод. Хуб, боз чӣ дорад мошинча? Старт-стоп доштааст, на заводской, гуфтем ку, бесключевой доступ дорад, обогрев сидений дорад, на кор мекунад, режим вождения дорад, мониторчошам аст, бо як талабавоича ниш мекунед, тамом, бардаро. Ин ҳамиқа ҳолат, бензини холӣ аст, хато накунем, газ надорад, баъд чекаш ата гирӣ омадааст. Хуб, 145 000 мил пробег, пробегашам бисёр не. Хеле аст, бардарҷонои ман, марҳамат кунед, ба духтарако, апашко ҳатман равон кунед. Барои бачакоям хуб аст, як плёнка чаш мекашед, тамом. Фикротон насед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай Таҷи бошед. Ана хел нархунамо метавонед аз канали Автодубай Таҷи. У кого есть депортация, можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, бародарҷоно, апаҷоно, хоҳарҷоно. Ана ин мошинча барои шумо варианти беҳтарин, срочный, Хундай Аванте МД, бардаро, соли 2012, мошин Корея, дорестайлинг, мотори 1.6, саб сафедак аст. Дута баллони пешаш, бардаро, камтарак рафтагӣ, камбудиша ман кофтам, дидам, дута баллони пеш алиш мекунед, дута ақибаш хушрӯ аст. Ана меха камбудӣ, намеха расход дорад, бардаро, дигар камбудӣ надорад. Кондиционерчош ях. Ана ҳуҷҷатош, бардаро, солона аст, утилизация ҳам дорад, бардарҷонои ман. Мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. Мошинча, бардарҷонои ман, идеальный аст. Марҳамат кунед, барои духтаракон варианти беҳтарин, барои бачакон варианти зур аст. Барои ҳамин, бардарҷоно, шанса аз даст натиҳед. Нарха бинед, 85 000 сомон нарх гуфтам, гуфтем, не, нарха арзонтар меёнем барои подписчико, гуфта розӣ кардем 79 000 сомон ба бардаро. 79 000 нархи арзанда аст. 79 000 ба солҳои 2006, 2007, 2008 Аванте HD монда истодем. Ин МД аст, бардаро, ин бояд қиматтар шавад камтар. Писанд аст ё не, фикратонро ҳатман нависед, бародарҷоно, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТҶ бошед. Аз канали мо мошино арзон, дастрас, мошинчаи беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай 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 аст мошинча, бародаро. Срочный. Марҳамат, бародарҷонои ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, тамошо кунед ана. Срочно боз яктаи дигар Lexus IS 250, бародаро. Ана ин мошинча як апашкаи мо, обуначии мо овардагиам, номероша бинед, 2233, хушрӯяк, тозак аст. 125 ҳазор сомон харидагӣ будиан ин мошина. Намедонам чанд моҳ пеш. Ҳозир ҳамина овардаанд, ки ягон 120 та монем. Гуфтам 120, 25 қимат. Хай, 115 монед. Рафт, рафт, нарафт, нарафт гуфта истодам. Мақсади гап ки арзонтар гуфтам, не, мошина мо хушрӯ аст. Корея мошин, бародаро, ҳолаташ хушрӯ. Қимат гирифтагиан, сасяниш, бародарҷонои ман, беҳтарин ҳолат ва камбудӣ надорад. Ҳуҷҷатош ҳам солона. Мотор дувунима, бародаро, ду ВД аст. Ҳолати салончошам нигоҳ кунед, тозак аст. Кожаный салон, салони сиёҳ, салонош ягон ҷош кандагӣ, дардагӣ надорад, бародаро. Бесключевой доступ, сиденье лифт. Ана Корея, бародаро, ин кудаш дар инҷа мешавад. 2011 сол, даҳи нол чанд аст? 2011. Хуб нигоҳ кунед, ана инҷош, бародаро, пластмассакои ина инҷаш истодаги аст, аксарияташ мешканад, меравад. Боз чӣ дорад, бародаро? Ҳолати салонаш, салончош, бародарҷонои ман, хушрӯак аст. Ина мультируль, лепесток дорад, старт-стоп, бародаро, пробегаш ҳам кам, пробегаша мемонем дар описания. Торпедоша нигоҳ кунед, перекидка нест. Ин перекидка ҳам дорад, ина японкошам, бародаро, перекидка мешавад. Тоза даст ки мошинчашон действительно тоза, хушрӯак аст. 115 ҳазор сом муомила дорад, арзон карда мешавад. Обогрев сиденья, вентиляция сиденья дорад. Корейский. Аз хер дору, бародаро, марҳамат кунед, барои духтарако, апашкоам варианти хуб аст. Фикротон ҳатман нависед, бародарои ман, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТҶ бошед. Аз канали мо мошино арзон, дастрас, мошинчаҳои беҳтарин, беҳтарин, боварӣ дорам, пайдо мекунед. Ташаккури зиёд ба матоина. Бай бай бай. Ана ин BMW че тамошо кунед, бародарҷонои ман. О, ана ин BMW, бародарҷонои ман, 3 литра дизел, 2 литра бензин, баро, 3 литра дизел, Европа будааст. Ҳолаташ, бародарҷонои ман, идеальный аст. Беҳади бад тоза, хушрӯак аст. Барои нархша нигоҳ кунед, 148 ҳазор сомон монда истодем, боз муомила дорад, арзон кардан мешавад, бародаро. Солаш 2011, дорестайлинг. Ҳуҷҷатош, бародарои ман, то охири сола. Бамперчиша нигоҳ кунед, бародаро, бампери, бампери лакшери шитагаст. Ин бампер, бампери лакшери аст, бародаро. Бо бампери худашам заводской дорад. Хона ба истодагаст, метиҳем гуфта истодам. Цветаш миндальный аст, бародаро, ина шоколадный. Диска баллончош на пана, мотор соат бар ин кор карда истодааст. Ана шторкачошам ҳаст, бародаро. Ҳолаташ хушрӯак. 148 ҳазор сом меонем, муомила дорад. Мошин ду ВД, 3 литра дизел. Вақте бошам нигоҳ кунед, бародаро. Аз хер доро, Европа мошинча, диска баллончош на. Нигоҳ кунед, чӣ дорад аз салони пеши. Дар як пеши кушом. Хуб, салонаш светлый аст, салончош хушрӯ, кондиционерош ях. Ана ҳолати салонаш кандагӣ, дардагӣ надорад ягон ҷош, мебельный салон, ана ин чӣ дорад бад. Хуб, шторка дорад, гуфтем. Сиденье лифт, сиденье чош, бародаро, ломающий аст. Сиденье м будаст, ки сиденье ломающий аст. Ҳамаш кор мекунад хушрӯ. Хуб, проекция дорад. Проекция дорад, 200 ҳазор километр пробег дорад, бародаро. Рулчаш, рулашам, рул, рулашам, рули лакшери аст, бародаро, рули оригинали худаш аст, ям метиҳам гуфта истодам. Инам оригинал аст, бародаро, лекин инҷаш камтар чиз дега аст, мегӯям ки бо рули нав аз худаш дорад ва ишам метиҳам гуфта истодам. Ана старт стоп, кондиционерчош ях, обогрев сиденья, бародаро, торпедош, салонош хушрӯ, пробегош равной, ягонта ошибка надорад, бародаро. Як даст гашт, як даст, бародаро. Барои ҳамин бинед, кани бор боз муомилаи хушрӯ дорад, хушрӯ арзон карда мешавад. Чӣ хел аст на 3 литра дизел, Европа. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман, марҳамат, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТҶ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинчаҳои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай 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 аст мошин. Срочный. Ана марҳамат, боз яктаи дигар электромобил, бародарҷонои ман, Зикр 001, 2024 сол будааст на. Срочно, бародарҷоно, фурӯхта мешавад. Ҳуҷҷатҳои солона будааст. Ҳуҷҷатҳои сол 2026 чанд моҳаш аст. Ана запас хода 600 километр гуфта истодам, бародаро. Нарх бошад 285 ҳазор сом, срочный фурӯхта мешавад. Харидоро марҳамат, 44 ҳазор километр пробег доштааст, буду шуд. Пробеги худаш аст. Ана диска баллончош нав, кулуфоша нигоҳ кунед. Ин ҳамин қаҷош эти санча пробег аст, дигар ягон ҷош кор надорад, бародаро. Зикр 001. Харидоро бошед, марҳамат, сафед, трёхкомпонент. Камераи 360 градуса, парктроникчошам нигоҳ кунед. Салон ҳозир мебинем. Марҳамат, ҳолати салон. Салончош хушрӯ, бо рементош сабз будааст. Болош бо ин панорама, панорама аст болош, барда, бо шторкашам аст. Дидед, бардар, дарош, бардарҷоно, дарош, дарош чи аст, безрамка аст. Мошина, бардаро, русификатсия кардаги, яъне чӣ баш аст. Кани як бор ҳай кунем, кани. Рафтем. Салончоша нигоҳ кунед, хушрӯак аст мошинча. Ҳаст харидоро, бардаро. Срочно 285 ҳазор сомон, нархи хуб не ки нархи арзон монда истода. Нархи дастрас, 44 ҳазор километр пробег кати. Харидоро бошед, марҳамат кунед. Ҳуҷҷатошам гуфтан салона, хеле дигар ҳам ҳуҷҷатам доштааст, камбудӣ надорад. Рафташа наздикра хушроҳ мерада ки хеле аст. Бардарҷонои ман, марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай Таҷи бошед. Аз канали мо мошинаи арзон, дастрас, мошинаи беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Срочно, бай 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 аст. Марҳамат, бардарон, нигоҳ кунед, ана боз як дигар Тойота Авалони гибрид нашнаки гибрид, соли 2017 будааст, солаш нав будааст ки мошинча. Нархаша 159 ҳазор сомон гуфта, срочно. Боз, бардарҷонои ман, муомила камтараки дигар дорад, наки охири нарх гуфтам, бардар. Ана ин мошинчаи мо, бардарои ман, дуюмаи гибрид, американка, ҳолаташ хушрӯ, диска балончош нав аз мойка бурорем, қоқ кардагиам нест. Срочно, комплектация XL, сип сиёҳак. Нема ҷош неки харошдагӣ доштааст, нема ҷош кор доштааст, бародаро, дигар ҷош кор надорад. Салони сиёҳ, салонош тоза, хушрӯ, салонош ягон ҷош кандагӣ, дардагӣ надорад, бародаро. Нигоҳ кунед, сиденье лифт, память сидений, 2017, 11, 18 будааст ин, бародар, 2018 сол, нав будааст солаш. Дидед, бародаро, на солаш нав. Торпедакош, салончош хушвақт аст, бародаро. Ана пробегаш 145 ҳазор мил будааст, 145 ҳазор. Торпедоша нигоҳ кунед, салоноша нигоҳ кунед, чӣ тозак аст. Мошинча хушвақт будааст ки рости гап, бародаро. 165 та гуфтам, гуфтем не, қиматтар арзон монем, 159 ҳазор сомонӣ дакажону охири нарха мумкин камтар савдо кунам гуфтам. Фикр кардам, қимат мегӯянд, не ки, бародаро, ина 2018 будааст, салони сиёҳ, салонош тоза, хушрӯ. Анаку, бародароҷонам, боварӣ дорам, ки арзанда аст нархаш, ба бародари мошина ҷошба мегирам. Барои успеть кунед. Удержание полоса, радар дорад, наворотош хушвақт аст. Люкчошам аст, тоза будааст. Винкода занед, бинед, кин чӣ гап аст дар винкод. Чӣ хел аст, бародарҷонои мо, марҳамат кунед. Фикратон ҳатман нависед, бародаро, лайкон фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай Таҷи бошед. Аз канали мо мошина арзон, дастрас, мошинчаи беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай бай бай. Нигоҳ кунед. Боз як дигар суб сурхак мошинчаи мо. Электромобил BYD Song Plus. Солаш 2022, 8 моҳ, 9 моҳи дигар тонировка ҳуҷҷат дорад, буду шуд 20 ҳазор километр пробег дорад, тамом. Запас ход 505 километр будааст, бародаро. Нарха 155 ҳазор сомон гуфта истодам, боз муомила дорад, хушрӯ арзон мешавад, бардарҷони ман. Худамон арзон кунем гуфтам, ки не, акремо гуфтам, ки духтарако биягар нархи арзонро мисол метиҳем, худамон савдо мекунем. Гуфтам хеле гуфтам, барои марҳамат хеле барои духтарако ва пашко варианти хуб, барои бачако ҳам хоҳед ҳама хеле сета мекунед, хоҳед агар меред як 5000 8000 плёнка саб сафедаш мекашед, ҳай када гашта мегиред. Сасянаш хушрӯ аст мошина. Боз биёед бинед аз наздик. На як тари дута субтурхак мошин дорем. Ана кондитсионерчош хушрӯ кор кардааст, диска балончош ҳам дар ҳолати хуб. Бесключевой доступ. Хай салон зиёдаи тараф нишон медиҳем. Нигоҳ кунед, бародарон. Дидед, бародарон, дараша мекушед, гап мезанад мошина. Салончош, панорамошам ҳаст. Хуб, хушбахт аст ки мошинча. Ин ами қаҷош кор доштааст, бародарон. Нигоҳ кунед, камтар сангпар дагар чӣ неки ба хайр аст. Неки нархаш нархи хушрӯ аст, бародарон. Ҳозир салона тамошо мекунем. Салончоша нигоҳ мекунем. Бесключевой доступ, датчик слепых зон, сиденье лифт. Сиденье лифт, кондиционер чош ях, монитор дорад, на торпедош. Please confirm the kiss inside. Як, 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 о, бачана, бай, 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 бай. Микрофон чаш даст, на, барои ҳофизо, мошинчаи зур аст. Як бор ҳай кунем, канем, на. Кани рафтем, кани, ана. Я микрофонаш зур даст ку? Микрофонаш комплект аз худаш аст, бародаро. Ина инҷаш ҷои микрофон монакаш буд. Ҷои микрофон. Ҷои микрофон монакаш, бародаро. Дид, неки накуштам ман, хайр мекушем. Хулас, бародаро, инамиха ҳолат дорад, инамиха нарх дорад, бародаро, плёнкачои экраноша кандагӣ нестам. Боз муомилаи хушрӯ дорад, хушрӯ арзон карда мешавад, бародаро. Чӣ гуфтед? Ҳаст хайр дорам. Ана мошинчаи ман заряд мондагӣ. Зарядаш пур шуд озина. Чӣ хел аст, бародарҷоно? Як таре дута суб сурхак мошинчако хушрӯ дорем. Марҳамат, биёед аз наздик тамошо кунед. Номери телефоншона мондагиам. Срочно 155 ҳазор сомон. Бай бай бай. Бай аст. Ва духтарако, апачко ҳатман равон кунед. Ба канали мо обуна шавед. Аз канали мо мошинакҳои сурхак, сафедак, ҳар хел, ҳар хел сеткати метавонед пайдо кунед. Авто Дубай. О, ана, вай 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 асте. Бародарҷонои ман, бо диққат тамошо кунед. Ана ин Камрия. Toyota Camry 2 комплектатсияш чӣ гап занам? Комплектатсияш SK. Неки, бародарҷонои ман, ин мошинча XL аст. XL бернаша полни SK кардаги ҳастанд. Ин боз зур шудаги аст, барое ки бародарое ки мехоҳанд ки мошинча XL ҳай кунанд, XL, бародарои ман, гашташ дигар хел аст назар ба SK. Ана мехоҳед, ки XL дошта бошед, не ки види СК маъқул аст ба шумо. Ана, бародарои ман, тайёр аст XL бо дикиди СК кардагӣ, фаҳмидида? Ин бародари мо овардаги аст, ака, ман ба СК маъқул аст, не ки XL наворотош маъқул, барои ҳамин XL гирифта СК кардам, гуфта. Не ки, бародарои ман, чётко омадаги аст, нигоҳ кунед, ягон фарқият надорад. Яку барои XL СК карда, бампер, фар, ана чор диска лиш мекунад, тамоми хеле бисёр аст, бисёр чизошам алиш кардаги не, дискош мисол алиш шудаги асту дута фару бампер, баъд бампер яхи поинаш чӣ дорад. Ина ин ҳами бародарои ман, ҳолаташ хушрӯ, XL 2.5, баъд неки XL 2.5 як глушитель мешавад. Ин мумкин як дига глушитель добавить кардаги боша, XL 3.5 ду глушитель мешавад, СК СК неки 2.5-аш ду глушитель мешавад. Ҳолати салон, мебели салон, кожоша нигоҳ кунед, салон чо чӣ хушрӯак аст. Ана диска балон чош нав, бардарҷону. Хуб, сиденье лифт, винко 2010 гуфтам, 2010, моҳи 02, моҳи феврал. Хуб, якта неки мошинча, бародарон ман, чӣ надоштааст? Старт-стоп надоштааст. Кондиционерош хушрӯ кор карда истодааст, двухзонный климат контроль, обогрев сидений, мебели салон гуфтем. Ана рулошам XL фарқ мекунанд, салонаш аксарият ҷош фарқ мекунад, сиденьёш фарқ мекунад, бародаро, рамкаш, фигураш. Пробегаш бошад 169 ҳазор мил гаштаги аст, бардаро, ин пробег дорад. Мультирул, кожаный рул, монитор, торпедачош, салончош хушрӯак аст. Ки мошинча, бардарҷонои ман, бад нест, не чӣ хеле ки дар навор мебинед, чӣ хеле аст, бардарҷонои ман, марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, бардаро, лайки фаромӯш накунед, бо канали 72 байтаҷи бошед. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас, мошинчаи беҳтарин, беҳтарин, боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай, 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 аст бошед, сарочни.